фарҳод зубайдов аз 3 сол ба ин су дар шаҳри душанбе тиҷорат дорад. чанд рӯз қабл аз расонаҳои хабарӣ огаҳ шуд, ки фармони раиси ҷумҳури тоҷикистон дар бораи эълон шудани моратория ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти соҳибкорӣ то оғози соли 2023 ба тасвиб расидааст. ӯ ин фармони раиси ҷумҳурро дар рӯи коғази чоп ва пушти дари мағозааш насб кард. фарҳод мегӯяд, нашри ин фармон барои тақрибан 1 сол роҳи санҷишҳои зиёди мақомотро мебандад. пеш меомадан санҷиш мегуфтем ки кадомои хеле чӣ намекарданд, маърифӣ намекарданд, мо ҳамитари сохтор мегуфтанд проверка мекарданд. мақсад мегуфтем ки ку хай иҷозатнома то нишонти, мақсад дар китоби мо қайд кунӣ, намекарданд. хай ин иҷозат чӣ биромад, ин хеле хирсандем. фарҳод мегӯяд тафтишҳои ба такрор барояшон зиёни зиёди молӣ меовард. аз ин рӯ дар ин шабу рӯз болоравии бесобиқаи қурби доллари амрикоӣ ба тиҷораташ фишор овардааст. расман эълон нашудааст, ки ангезаи ин моратория чист. соҳибкорон тахмин мезананд, ки он ба паёмадҳои ҷанги русия дар украина рабт дорад. иқтисоддонҳои тоҷик мегӯянд, дар сурати дуруст татбиқ шуданаш моратория метавонад соҳибкоронро аз тақрибан 35% зиёни молӣ ҳифз кунад. 2 сол пеш агар эълон карда мешуд, таъсири худро расонида метавонист, лекин ин аллакай чихегум як ба гуфти ба истилоҳи русу поезд ушол аллакай соҳибкор аллакай зарарҳои зиёдро дидан аз ҳисоби тафтишотҳои беҳуда. ин ҳам гуфта мешавад, ки мораторияҳои гузашта ба вазъи иқтисодӣ таъсири зиёд надоштаанд, чун риоят ва назорат намешуданд. бинобар омори расмӣ дар як соли охир дар кишвар беш аз 20 000 бизнес баста шудааст. як далелаш ба гуфтаи таҳлилгарон тафтишҳои беасосу пайдарпайи мақомот будааст. ҳарчанд масъулон бар инанд, ки бо ислоҳи қонуни андоз ба соҳибкорону сармоягузорон сабукиҳои зиёд додаанд.